салом тамошобинани азизи шабакаи Баҳористон. Бале боз меҳмони хонадони шумост. Барномаи навбати 201 бо иштироки тарбиятгирандагони мактаби ибтидоии Ганҷи Дониш. Бинандагони азиз, бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хеле зираку кунҷкоб ҳастанд ва ҳар яки онҳо бетоқатона оғози барномаро интизор аст. Пас биед аввал бо онҳо шинос шуда шарти аввали барномаро оғоз мекунем. Билол 6 сола аст. Писараки чақон ва хушчақчақ мебошад. Озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. Шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ мебошад. Бештар тасвир намудани манзараҳои кишварамонро дӯст медорад. Дилноза, ӯ низ 6 сол дорад. Зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. Олакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. Шуғли дӯстдоштаи Дилноза гӯш кардани афсона мебошад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. Муҳаммад 7 сол дорад. Донишаш хеле хуб аст. Шеърҳои хеле зиёдеро аз бар кардаасту нутқаш бурост. Дар синф писараки фаъол аст. Муҳаммад орзу дорад дар оянда ҳуқуқшинос шавад. Зайнаб духтараки бо одобу ширин сухан аст. Зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. Дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. Салом бачаҳо. ба барномаи 201 хуш омадед. бачаҳо, ҳамаи шуморо бо фасли баҳор ва фарорасии ҷашни Наврӯз табрик мекунам. Агар шумо омода бошед, шарти аввали барномаро оғоз мекунем. омода ҳастед? бале! бачаҳо, бояд ёдовар шавам ки барномаи имрӯзаи мо ба фасли баҳор ва ҷашни Наврӯз бахшида мешавад ва саволҳо низ доир ба ҷашни Наврӯз ва фасли баҳор омода шудаанд. пас бо диққат бошед. Саволи аввал чунин аст: барф дар куҷо тезтар об мешавад, дар саҳро ё дар ҷангал ва чаро? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Зайнаб. барф дар саҳро тезтар об мешавад, зеро дар саҳро дарахт нест. ҷангал боша пур аз дарахт аст. барои ҳамин дар ҷангал барф дертар об мешавад. яъне барф дар саҳро тезтар об мешудааст ё дар ҷангал? дар саҳро. офарин, Зайнаб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи дигар чунин аст: кадом қисми растанӣ дар фасли баҳор аввалин шуда гармии заминро эҳсос мекунад? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Дилноза. аввалин шуда гармии заминро решаи дарахтҳо ҳис мекунанд, чунки онҳо ба замин наздиканд. хуб, Дилноза, мегуфтед ки шохаҳои дарахт гармии заминро эҳсос мекунанд? шохаҳои дарахт гармии офтоб ҳис мекунанд. яъне решаҳои замин бошад, гармии заминро эҳсос мекунанд. ҳамин хел не? бале. офарин, Дилноза, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, барномаро идома медиҳем. саволи дигарро мехонам. савол чунин аст: нишонаҳои аввалини фасли баҳор кадомҳоянд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Муҳаммад. нишонаҳои аввалини фасли баҳор инҳо мебошанд: гармии офтоб зиёд мешавад ва заминро гарм мекунад. барфҳо об шуда ба дарёҳо мерезанд. дар буттаҳои дарахтҳо мӯшаҳо пайдо шуда мешукофанд. баргҳои дарахтҳо сабз мешаванд. дар замин сабза медабад. офарин, Муҳаммад. хуб, Муҳаммад, шумо мегуфтед ки фасли баҳор аз чанд моҳ иборат аст? 3. кадомҳоянд? март, апрел, май. ба шумо кадомаш бештар маъқул аст? март. барои чӣ? дар ин моҳ ид бисёр аст. дар моҳи март кадом идҳоянд? иди модарон, ҷашни Наврӯз. офарин, Муҳаммад, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. чаро дар фасли баҳор оби кӯлу дарёҳо зиёд мешавад? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Дилноза. дар фасли баҳор барфи кӯҳҳо об мешавад. он барфҳо об шуда ба дарё мерезанд. барои ҳамин оби дарё зиёд мешаванд. хуб, Дилноза, шумо гуфтед ки ба шумо ин маълумотро ки гуфт? дар мактаб маълимам гуфтак.
боз бо кадом роҳҳо оби дарёҳо зиёд мешаванд? боз дар фасли баҳор борон меборад. борон ҳам оби дарёро зиёд мекунад. офарин Дилноза, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. бояд хоҳӣ ба дастовардаи иштирокчиёнро дар шарти аввали барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол гардад. дар натиҷа муҳаммад ва Зайнаб як холӣ, Дилноза бошад ду холро соҳиб шуд. моро ду шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб бачаҳо, ёдовар мешавам ки саволҳои шарти дуюми барнома низ доир ба фасли баҳор тартиб дода шуданд. пас бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. савол чунин аст: кадом паррандаро рамзи баҳор меноманд? кайне ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Билол. турнаро рамзи баҳор мегӯянд. хуб Билол, шумо гуфтед ки дар фасли баҳор паррандаҳо аз куҷо меоянд? онҳо аз ҷои хунук ба ҷойной гарм мекунанд. офарин Билол, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. кадом ҳайвонҳо дар фасли баҳор ранги пашмашонро иваз мекунанд? марҳамат Зайнаб. дар фасли баҳор харгӯш ба санҷоб пашмашон иваз мекунанд. харгӯш дар зимистон сафед аст, дар баҳор боша хокистар ранг мешавад. санҷоб дар зимистон хокистар ранг аст, дар баҳор боша ноинҷӣ мешавад. хуб Зайнаб, шумо гуфтед ки ин маълумотро аз куҷо пайдо кардед? дар мактаб муаллим ҳамон гуфтад. офарин Зайнаб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи дониши худро васеъ мегардонед. ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони мактаби ибтидоии ганҷи дониш ҳастанд. пас бо барномаи мо буданро фаромӯш накунед, чунки ҳоло барнома идома дорад. хуб бачаҳо, барномаро идома медиҳем. савол чунин аст: гулҳое ки дар фасли баҳор мерӯянд номбар кунед. кайне ки номбар мекунад? марҳамат Дилноза. дар фасли баҳор гули зардак, гули қоқо, гули сиёҳгӯш, гули лова ба дигар гулҳо мерӯяд. хуб Дилноза, мегуфтед ки аз ин гулҳое ки номбар кардед ба шумо кадомаш бештар писанд аст? дама гули қоқу писанд аст. барои чӣ? барое ки дар ҳама ҷо бисёр аст. офарин Дилноза, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. бо фаро расидани баҳор дар ҳаёти хирс чӣ дигаргунӣ ба амал меояд? марҳамат Муҳаммад. хирс аз хоби зимистона бедор мешавад. аз хонааш баромада ба ҷангал меравад. ба ғайр аз хирс бозхӯр, пурдундук ва қашқалдоқ ҳам аз хоби зимистона бедор мешавад. хуб Муҳаммад, шумо мегуфтед ки хирс дар фасли зимистон чӣ кор мекунад? се моҳи фасли зимистон ӯ ба чӣ кор машғул аст? аз 3 моҳи дароз хоб меравад. баъд вай гӯшна намемонад? Не. Муҳаммад, шумо гуфтед ки ғизои аз ҳама дӯстдоштаи хирс кадом аст? хирс аз ҳама асал дӯст медорад. офарин Муҳаммад, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хоҳӣ ба дастовардаи иштирокчиёнро дар шарти дуюми барнома ҳисоб карда мегузарем бар шарти сеюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарти барнома ҳар як иштирокчӣ тавонист як холиро соҳиб шавад. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст: ҷашни наврӯз дар кадом моҳ ва кадом рӯз ҷашн гирифта мешавад? кайне ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Дилноза. наврӯз бо 21 март ҷашн мегиранд. хуб Дилноза, шумо мегуфтед ки дар наврӯз чӣ ҳодиса ба амал меояд?
در نوروز شب و روز برآورد می شود. خب دینوزا شما گفتید که این رو از کجا فهمیده؟ در ما معلممون گفتن. آفرین دینوزا، جواب شما کاملا درست است. میگذاریم به سوال دیگر. سوال چنین است: کدام خوراک رو رمزی نوروز مینامند؟ کنی که جواب میدهد؟ مرحمت زینب. سومنک را رمزی نوروز میگوید. خوب زینب، شما گفتید که سومنک از چه آماده می شود؟ سومنک را از شیره گندم تیار میکند. گندم را چند روز پیش بیبی و مادرای ما تر کرده میموند و کمتر میسبزد. بعد از شیره آن سومنک میپزد. خوب زینب، شما گفتید که یکم بار از نزدیک طرز تیار کردن سومنک رو دیدید؟ بله، هر سال در خونه ما سومنک میپزد. همه زنها جمع میشوند و یک جای سومنک میپزند. ما کودک ها موقع رقص و بازی میکنیم. آفرین زینب، جواب شما کاملا درست است. خوب میگذاریم به سوال دیگر. با دقت باشید. یک عنعنه هست که اون رو در نوروز کودکان اجرا میکنند. اون کدام عنعنه است؟ کنی که جواب میدهد؟ مرحمت بیلال. این گلگردانی میباشد. کودکان همان جمع میشوند. یک دسته گلهای بهار میچینند. به خانه گشتند. آدما را با جشن نوروز مبارک میگویند. کلانسالات به کودکان شیرینی میگیرند. یعنی بیلال، در جشن نوروز یک عنعنه هست که اون رو گلگردانی میگویند و در این گلگردانی بچه ها مردم رو با جشن نوروز مبارک باد میگویند. همین خیلی نه؟ بله. یعنی کودکان به کلانسالان گل میدهند و کلانسالان به کودکان شیرینی. شما نیز یکم بار این عمل رو اجرا کرده اید؟ ما در مکتب این بازی را کردیم. بعد به شما کلانسالان شیرینی دادن؟ بعد دمود معلمان شیرینی دادن. شیرینی به شما معقول شد؟ بله. آفرین بیلال، جواب شما کاملا درست است. خوب بچه ها، میگذاریم به سوال دیگر. با دقت باشید که برای ما شعر قرائت میکند. همه شعر میدونید؟ بله. پس بیاید از یک سر من از شما میپرسم، بیاید از زینب آغاز میکنیم. مرحمت زینب. گلشنی پر نعمتی دوران من، منبع الهامی به پایان من، قوت در دل، نور در چشمان من، هم بهار یک درد من درمان من. این دیاری تاجیکستان من است، مادر دلبند و جانان من است. در کنارش ناز و جولان میکنم، خدمتش را از دل و جان میکنم. سرمه خاکش را به چشمان میکنم، جان فدای تاجیکستان میکنم. تاجیکستان دوری چشمان من است، هستی بر فخر بر شان من است. آفرین زینب. مرحمت محمد. لاله روید هر بهار، در راه دشت و کوهسار. این موضوع زیبا را ما بچه ها انتظار. آفرین محمد. مرحمت دینوزا. آیا بهاران آمد است، وادی گل افشان آمد است، آوازی مرغان آمد است، چوپان به الهان آمد است. آیا بهاران آمد است، ابر گذر گریان شده است، هر صبح بین باران شده است، سیم و بهار ارزان شده است. آیا بهاران آمد است؟ آفرین دینوزا. مرحمت بیلال. مادر جانم، شهرت و شانم، پاره جانم، نبض زمانم، فخر جهانم. مادر جانم، اختر مایی، گوهر مایی، سرور مایی، یاور مایی. مادر جانم، رمز بهاری، زیب دیاری، سوشیاری، معجزه‌کاری. مادر جانم. آفرین بیلال. بینندگان عزیز، طوری که شما شاهد بودید به این سوال هر چهار اشتراکچی ما جوابی درست دادن، پس به هر یک آنها یک خالی داده می شود و در همین جور شرط سیمی برنامه نیز به انجام رسد. بیاید خالی به دست آورده اشتراکچیان را در جمع حساب کرده خالی را معین میکنیم. در شرط سومی برنامه نیز هر یک اشتراکچی پیشدستی را از دست دادن نمیخواست، چون این شرط آخرین برنامه است. کوشش می‌نمودند خال‌های بیشتر را به دست آورند و در نتیجه بیلال و محمد یک خالی، دلنازا و زینب باشند دو خالی را صاحب شدند. همین
тариқ баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома Билол, муҳаммад ва Зайнаб 3 холӣ, Дилноза бошад 5 холро соҳиб шуд. Аз ин ҷо бармеояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо Дилноза мебошад. Дилноза, ғолибият муборак. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, ғолиби барномаи имрӯзаи мо Дилноза гаштанд. Пас биед ба хотири Дилноза як қарсак мезанем. офарин Дилноза, ғолибият муборак бошад. раҳмат. шумо ба ҳамсолонатон ва тамошобинони телевизиони Баҳористон чӣ гуфтанӣ ҳастед? ман ба ҳамаи муаллимаҳоамон раҳмат мегӯям. онҳо ба ман дониш омӯхтанд. ба ҳамсолонам ман мегӯям ки ба гапи муаллимаҳо гӯш кунам ва мисли ман донояк шавам. офарин Дилноза, бачаҳо шумо низ роҳ афтода нашавед, чунки иштирок дар барномаи донояк ин худ як ғолибият аст. мо шуморо дар дигар барномаҳои телевизиони Баҳористон интизорем. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии донояк ба анҷом мерасад. ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд тарбиятгирандагони мактаби ибтидоии ганҷи дониш. тамошобинони азиз, шуморо бори дигар бо фарорасии баҳор ва ҷашни наврӯз табрик гуфта ба шумо тансиятиву хонаободӣ таманно дорем. То барномаҳои дигар дар барномаи донояк.